Салом, дӯстон, бародарон ва ҳаводорони сомонаи Судайс ТВ. Дӯстони азиз, дар ҳар ки ҷое ҳастен, Худо хоҳад, соз бошед. Бародарони азиз, мо имрӯз қарор дорем дар молбозори Уялии ноҳияи Хуросон ва хостем шуморо аз нархҳои имрӯза хабардор кунем. Бародарони азиз, ман тамошо кунед, аз боло навор кардаистем, то бинен, чӣ хел мол дуромадагай, чӣ хел одам дуромадагай. Имрӯз дар бозор говои ҷӯшо, говои нағз бисёр дуромадагай, дӯстони азиз, лек нархҳо дар осмонай. Нархҳои ҳамун чанд қе бигем, баланд гуфтесиян. Ҳоз бо мо аз наздик меравем, нархҳошонро пурсида, маълумотҳошонро пурсида, шуморо хабардор мекунем. Аз шумо дастгирии ҳамиқа, ки яктаи лайк, яктаи комменти хуб ва касоне дар сомонаи мо меҳмонай, подписаться мекунем. Иншаалло, ки мо баҳри шумо беҳтарин наворҳоро пешкаш мекунем. Ман, дӯстони азиз, тамошо кунед, имрӯз навора аз говои гусоладор сар мекунем. Гуфтем, ки дар бозор говои гусоладори нағз бисёр дуромадагай. Мана пистони мола нигаҳ кунед. Нархиш чанд сум, ака? 25 000 сомон, боз муомила дора, мега ака. Гусолаи биқача ғуноҷин, ака, гусолаи ғуноҷин дошта. Чандум гусолаш, ака? Дуюм, дуюм гусолаша, мега. Шириш чанд қай, ака? 10 литр шир дора, мега. Мана нигаҳ кунед, пистони нағз карда гирда. Бозор ягон нарх кардеста, ака? 20 000. Бозор 20 000 сомон пурсидеста, мега. Номер мемони, ака? Гап зан. 930 30 89. Ман, бародарони азиз, касоне да гови гусоладор дар кор боша, акада занг мезанем. Беҳтарин мол. Нигаҳ кунед, чӣ хел пистони нағз дошта, гусолаи нағз дора, моли ёш. Акада занг зада, як муомилаи хуб карда харидорӣ мекунем. Иш чанд сума, ака? Ишам 25 000 сомон, мега. Гусолаи беҳтарин дошта. Ман нигаҳ кунем, бародарҷанома, гусолааш бақача ғуноҷи, гусолаи бақача дора, мега. Ма чанд рӯза шидаги боша, аками? Як ҳафтина. Як ҳафтаи нашидага, мега, ноф шуда. Ис сумаш чанд ха боша, пулаш чанд сума, акамира? 25 000 гуфтада, 25 000 сомон, мега ака. Шириш чанд ха, ака? 12 литр шир дора, мега, ба гарантиш. Бозор ягон нарх кадеста, акаша? 700. Бозор 19 700 сомон кардеста, мега. Номер мемони, ака, иштам? Гап зан, ака. 917 13 33 сию чанд? 39. Дӯстони азиз, ишам моли амо акай. Номероша гап зада гузаштем. Ҳардушам молои нағзанд. Метавонед акада занг бизанед, як муомилаи хуб карда харидорӣ кунед. Ман, бародарҷоно, тамошо кунед, як сар гусоладори нағз дигар. Сумаш чанд боша, ака? Бисту чанд? 21 000 сомон, мега. 8 литр шир, сар бегоиш 8 литр шир, 4 рӯза гусола дора, мега. Мана гусолааш биқача ғуноҷин, ака, гусолаи ғуноҷин дошта. Бозор ягон нарх кадеста, ака? Шонздаҳним. Бозор 16 500 сомон кардест, мега. Номер мемони, ака? Номер намемону, мега ака. Ман, бародарони азиз, як сар гусоладори нағз дигар, ғуноҷини базеб. Нархаш 15 000 сомон, мега ака, боз муомила дора, мега. Ман як аз қафои молам бине. Гусолааш ғуноҷин бақача, ака? Гусолаи ғуноҷин якумзоя, ака, якумзоя, мега. Дӯстони азиз, шириш чанд қа, ака, медонӣ? 4 литр шир дора, мега ака. Ман, бародарони азиз, бисёртар мегӯянд, молои майда, мақсад, молои маҳаллиро ҳам навор кун. Ман як таи дига моли маҳаллӣ. Нархиш чанд сум, ака? 12 000 сомон, боз муомила дора мега. Гусолаи бақача ғиноҷин, ака? Гусолаи ғиноҷин чандум гусалаш боша, ака? Дуюм гусалаш мега. Шир чанд қад дора, акаҷон? 3 литр, 3 литр шир дора мега. Дӯстони азиз, ман гусолчаш, гусолаи ғиноҷин макидага як камтар пеш бикашка. Ози полный макидага мега, ака. Мана, халта дораву стонне, полный макидага гусолаш мега, ака. Номер мемони, ака? Гап зан. 888 66 83 82. Ман, бародарони азиз, бисёртар говои маҳаллӣ, говои арзон навор мегӯянд. Мана, моли арзон маъқул боша, акада занг зада, як муомилаи хуб карда харидорӣ мекунем. Ман, бародарони азиз, бисёр мегӯен, говои буғузам кам кам навор кун. Мана, як сар буғуз. Чанд моҳа буғуз гуфти, ака? 8 моҳа боло буғузай мега, ака. Нархиш чанд сум? 14 000 сомон. Ман як аз қафои молам як нишон метиҳем, бародарҷоно. 14 000 сомон. Ман ҳами акае ки кепка мондага, ҳами 10 000 сомон кардестам мега. Чандум гусалаш боша, ака? Дуюм гусолаш дар шикам ша мега. Як гусола кардагай, дуюм гусолаш дар шикамуш ҳаст. 8 моҳа боло буғуз мега. Номер мемони, ака? Не, гап зан, акаҷон. 906 20 60 чанд? 69 69. Ман, бародарони азиз, номерои ака маъқул боша, занг зада муомила мекунед, харидорӣ мекунед. Ман, бародарони азиз, омадем назди буққаву буққачаҳо. Ман нигаҳ кунем, ду сар буққаҳои нағз. Нархошон чанд сумян, ака? 22 000 сомон мега. Бозор 17 000 сомон кардеса мега. Иша чанд гуфти, ака? Чанд, ака? Ҳаҷи ире 86. Гӯшти тоза мега. 86 қассобо кардестиянд мега. Мақсад, мебаранд, мекушанд, чанд килои гӯшти тоза шид, 86 сомонӣ ҳисоб мекунем мега, ака. Ман, дӯстон, як сар буқаи нағзи дигар 17 000 сомон мега, ака. Бозор килобаркаш савдо кардеса мега. Килобаркаш чанди кард гуфти, ака? Килобаркаш чанди кардесия? Килобаркаш 46 сомонӣ кардесия мега. Буқаи нағза, базеба исо, нигаҳ кунед. Барои эмда бастанам мешава, ба фикрам. Ман, бародарон, 19 000 сомон мега, ака. Бозор 16 000 сомон кардестай, надодестам мега, ака. Ман, дӯстони азиз, тамошо кунед, як сар буқача ва як сар ғиноҷинчаи дигар. Уш буқача ифти, ака, уш буқача, иш ғиноҷин. Буқача 8500 сомон, боз муомила дора. Ғиноҷинча 6500-а, 6500, боз муомила дора. Ишам бозор чанди кадесашон, ака? 7,5 каса баша, 55 каса. Буқачара 7500 сомон бозор кардестай, ғиноҷинчара 5500, ака. 5500 кардест ғиноҷинчара бозор. Ман, бародарҷоно, бисёртар мегӯем, ки гусолачаҳои майдара навор кун, ғиноҷинча ва буқачаҳои майдара навор кун. И чортаи пара ғиноҷина, ака, чортаи пара ғиноҷинча. Мана, ини алаш буқача мега. И 6000, буқача 6000 сомон, боз муомила дора мега. Ғиноҷинчаҳо чанд сум, ака? 5000-и. Ғиноҷинчаҳо 5000 сомонӣ, боз муомила доранд мега. Ғиноҷинчаҳоро чанди ягон нарх кардесай бозор, ака? Бозор ягон нарх накардесоз мега. Муомилаи хуб дорад дар нархҳошон. 5000-ӣ мега, боз муомилаи хуб доре мега. Номер мемони, ака? Номер намемонам мега. Ман, бародарони азиз, як сар ғиноҷинчаи дигар. Нархиш чанд сумҷа? Нархша 7500 сомон мега, боз муомила дора. Бозор чанд кадеста, ягон нарх кард? Бозор 6000, 6100 сомон пурсидеста, мега ҷамъ. Ман, бародарони азиз, як сар ғиноҷинчаи дигар, нархиш чанд сум боша, ака? 8000 нархша, 8000 сомон мега ака, боз муомила дора. Бозор чанд кадесташ, ака? 7,5. Бозор 7500 сомон кардест, надодеста, мега ака. Ман, бародарони азиз, тамошо кунед, як сар сар не, якчанд сар ғиноҷинчаҳоро ирӯз мепурсем нархошона. Чанд суми, акаҷониё? Короче, се чорташа 8500 гусам, ёра ҳар маша 7500 кадеста. Чортаи аввала 8500-ӣ меги, 7500-ӣ кадестай бозора, ака? 6300 кадеста ҳар маша. Идутара, идутаи дигаша 6300 сомонӣ бозор кардестай, мега. Дӯстони азиз, и чорташа чанди кадеста, ака? И чортаи дигаша якҷоя 7500 сомонӣ бозор кардест, мега. Судайс ТВ, ака. Моллои Искара мега. Э, акам, ахиди чанд сума? Зардак 7000, сиёҳ 9000-а, боз муомила дора, мега. Бозор чанди кадесташона? Зарда 6000 кардест, иша 8200 сомон бозор кардест. Ман, бародарҷонои азиз, боз ду сар ғиноҷинчаҳои нағз дигар, чанде? 7000 сомонӣ мега ҷиям, боз муомила дора, мега. Бозор чанди кадесташона? 5000-и баршона банд, 5000-и бошад. Серьёзно, чанди гуфтеси? Боз 8500 сомонӣ мега. 7000-ида 7000 сомонӣ бозор кардест, надодеста, мега. Ма молои ки ҷо? Молои совхози Файзалӣ, мега. Ман, бародарони азиз, омадем назди молҳои майда, бузҳо ва гӯсфандо. Мана як сар бузи очабача, дӯстони азиз, чанд сум мега, акаҷон? 2200 сомона, 2200 сомон очабачанд, боз муомила дора, мега. Бозор ягон нарх кадакам? 1600, 1500, 1600 сомон бозор кардест, мега. Ман бачаш, ман, бародарҷоно, хитам биё, акаҷон, шумоам биёен. Ман, бародарҷоно, боз ду сар гӯсфандои очабача, нархошон чанд суми, ака? 3500 сомонӣ, боз арзон мешава, мега, боз муомила дора, мега ака. Мана соҳиби мол. Бозор чанди кадесташон, ака? 2800-ӣ. Бозор 2800 сомонӣ кардесташон. Ман, бародарони азиз, ҳафтаи пешина навор карда будем тарозу омагиша. Ман нигаҳ кунед, ба кор сар карда. Чанд кило биромад, ака? 362 кило бор живой вес биромадага, мега. И чанд саат доштагӣ боша, ака? Чанд саат доштага? Килобаркаш 42 килобаркаш савдо шудага, мега. 49, 49 килобаркаш савдо шуд, мега. Ман, дӯстони азиз, тамошо кунед, ду сар барачаҳои нағз дигар, ҳар душам нарам, мега ака. Чанд сумишон, мега, ака? Ҳар душ дар якҷоягӣ 4500 сомон, боз муомила дора, савдо мешава, мега ака. Бозор ягон нарх кардеста, ака? Бозор ҳар душа дар якҷоягӣ 3800, 4000 сомон кардеста. Ман, бародарони азиз, тамошо кунед, чанд, панҷта гап нест, акаҷон. Панҷ сар барачаҳои мақсад беоча, алафхӯрак шидаган, алафхӯрак шидаган, мега ака. Нархошон чанд суми? 1500 сомонӣ, боз муомила доранд, мега. Наранд, модан ё алдарашанд? Ҳамаш наранд, ҳамаш наранд, мега. 1,5 ҳазор сомонӣ боз муомила доранд. Бозор ягон нарх кардесашона? 1300 сомонӣ бозор кардеста мега. Номер мемони, ака? Эҷи, биё, гап зан, ака, номерата. 3 8 11 44 56. 3 8 11 44 56. Ман, бародарҷоно, касоне да барачаҳои алафхӯрак дар кор беоча, акада занг мезанем, муомилаи хуб карда харидорӣ мекунем. На акаи Наврӯз ай Москва мега, бардор. Бардор. Одинцово мега. Барора бардор, арзон шид. Арзон шид, ака. Ман, бародарони азиз, бисёртар меге, серка навор намекунӣ. Мана як сар серка, нархиш чанд суми? Нархша 2,5 ҳазор сомон мега, боз муомила дора мега. Ҷан, бозор чанд кача? Ду дусад. Бозор 2200 сомон кардеста. Иш ча? Иш қисирбуз чанд сумиш? Иш 1800 сомон қисирбуз, боз муомила дора. Бозор иша чанд ка? Иша 1500 сомон бозор кардеста. Ма, бародарони азиз, як сар совлуқ чанд суми? 2600 сомон, боз муомила дора мега. Ҷан, бозор чанд кача? Бозор 2000 сомон кардеста мега. Мана имрӯза навор аз молбозори Уялии ноҳияи Хуросон. Дӯстони азиз, фикр мекунем, навор хуб шидагай. Назди ҳамаи молҳо рафта навор кардем, аз гову буқа сар карда то бузу гӯсфандор рафта навор кардем. Шумо ҳам мисли ҳарвақта дастгириро фаромӯш накунед. Дар вақт тамошои навор яктаи лайка бизанед, яктаи комменти хуб менависем ва касоне дар сомонаи мо меҳмонанд, подписаться мекунем. Иншаалло, ки мо баҳри шумо ҳар ҳафта беҳтарин наворҳоро пешкаш мекунем. Ман, бародарҷоно, имрӯза бозор боқӣ. То наворҳои дигар сарбаланду хонаобод бимонед.